ҷамъияти матлуботи шаҳри Турсунзода дар мавсими зимистонгузаронӣ ҳамасола бо мақсади таъмини аҳолӣ ва ташкилоту идораҳо мувофиқи имконият ангишту ҳезум, пиёзу картошка, ғалладона аз хоҷагиҳои коллективӣ, фермерӣ, кооперативҳои истеҳсолии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғду Хатлон маводи хӯрока захира менамояд. Дар нақша 30 тонна захираи пиёз ва 30 тонна картошка ва 20 тонна ангиш мебошад ки худи ҳоло ин аз ҳисоби худи ҷамъияти матлубот ин нақшаҳо барзиёд иҷро гардид ва аз тарафи соҳибкорони ҷамъияти матлубот боз ҳам захираи маҳсулотҳо идома дорад. беморхона ва дармонгоҳҳои шаҳру деҳот низ барои гузарондани тирамоҳу зимистон маводи хӯрока ва ангишту ҳезум захира намуданд. ҳамаи маводҳои хӯрокворӣ ки ба нақша гирифта шуда буданд 100% иҷро шуданд ва дар анбори беморхона захира карда шуданд. инчунин маводҳои сӯзишворӣ ва молиданӣ барои таъмин намудан аз ҷониби маъмурияти беморхонаи маркази шаҳри Турсунзода ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуд шартнома баста шудааст ки ин ҷамъият беморхонаро дар давоми сол бо маводҳои сӯзишворӣ бемаҳдудият таъмин менамояд. бояд гуфт ки имрӯз дар ҳудуди шаҳр зиёда аз 100 муассисаҳои таълимӣ фаъолият доранд ки ҳамаи он пурра бо маводи сӯзишворӣ таъмин гарда синфхонаҳои мактаб омодаи зимистонгузаронӣ мебошанд. нақшаи захираи ангишт طبق معلوماتنامه‌ها و طبق درخواست‌های راهبران مؤسسه‌های تعلیمی 652 تانه را تشکیل می‌دهد که علاوه این پوره انگشت دسترس مؤسسه‌های تعلیمی گردانده شد. اینچنین طبق نقشه پیشنهاد نموده راهبران مؤسسه‌های تعلیمی باید ذخیره هیزم 529 متر مربع را تشکیل دهد که علاوه راهبران مؤسسه‌های تعلیمی این نقشه را پوره اجرا کردند. аз шӯъбаи манзилии коммуналӣ ва муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри Турсунзода иттилоъ доданд барои гузарондани тирамоҳу зимистон ба таври кофӣ қуму намак захира карда шуда ҳамаи техникаҳои барфтозакунӣ омодаи кор мебошанд. шӯъбаи манзилии коммуналии шаҳри Турсунзода барои зимистонгузаронии солҳои 2018-2019 омода мебошад. мувофиқи ситоди доимамалкунандаи тасдиқшудаи ҳукумати шаҳри Турсунзода шӯъбаи номбаршуда 460 метри куби قوم 25 تن نمک برای فصل سرما رو پسی سر نمودن آماده کرده است. با باوری کامل گفته می توانیم که زمستان سال 2018-19 را با به یگان مشکلی پسی سر می نماییم. خلاص ما گروه ایجادی از مؤسسه‌های داخلدار برای آمادگی و به مشکلی پسی سر نمودن تیرما و زمستان دیدن کردیم، اما تا چه اندازه امنیت ساکنان تامین می‌گردد این را فقط وقت نشان می‌دهد.